Ассалому алейкум тамошобинони азизу арҷманд. Нашри барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонед. Имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. Зимни суҳбат ҷонибҳо ба масъалаи таъмини амнияти минтақавӣ таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. Дар ин робита президентҳо вазъияти ташвишоварро ки имрӯз дар Афғонистони ҳамсоя бахусус дар вилоятҳои шимолӣ ва шимоливу шарқии он ҷараён дошта, периметри хатти сарҳади давлатии ду кишвар бо ин мамлакат дар онҳо мегузарад, муҳокима карданд. Пешвои миллат президенти ҷумҳурии Ӯзбекистонро оид ба далелҳои нави убури маҷбурии хатти сарҳади давлатӣ аз ҷониби ҳайати низомии нерӯҳои ҳукуматии Афғонистон воқиф намуданд. Дар ин замина вазъ дар хатти сарҳад бо ин кишвар хеле пуршиддат арзёбӣ шуд. Омодагии ҷонибҳо барои ҳамоҳангсозии минбаъдаи ҳамкории мақомоти қудратӣ ва ҳифзи ҳуқуқ дар бахши таъмини амният, бахусус дар таҳкими ҳифзи сарҳад бо Афғонистон тасдиқ гардид. Зимни суҳбат инчунин баъзе масъалаҳои мубрами дорои хусусияти минтақавӣ ва байналмилалӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Туркия озод намудани Раҷабиён. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад. Раҷабиён Маҳмадалӣ Диловаршоҳ бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Туркия озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 июли соли 2021. Фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи судияи суди ноҳияи ёвони вилояти Хатлон озод намудани Зарифзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад. ваколати судияи суди ноҳияи ёвони вилояти Хатлон Зарифзода Абдулхайр Зардак бинобар вафоташ қатъ карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 июли соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба разведка озод намудани Абдуллозода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад. Абдуллозода Нурулло Ҳомид бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба разведка озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 июли соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини якуми директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Аҳмадзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад. Аҳмадзода Музаффар Раҷаб бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 июли соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Сафарзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад. Сафарзода Суҳроб бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 июли соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Саидшоҳзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад. Саидшоҳзода Ҷамшед Сафаралӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон
шаҳри Душанбе 5 июли соли 2021. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Саидвализода Раҷабалӣ Хушбахт бо сабаби вафоташ аз вазифаи дирексия оид ба сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 июли соли 2021. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 июли соли 2021 дар бораи аз вазифаи сардори раёсати экспедитсияи давлатии ғайриидоравии лоиҳаҳои сохтмони Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Саъдуллозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Саъдуллозода Суҳроб Файзалӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори раёсати экспедитсияи давлатии ғайриидоравии лоиҳаҳои сохтмони Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 июли соли 2021 дар бораи аз вазифаи директори агентии обуҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Дӯстзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Дӯстзода Диловаршо Саидаҳмад аз вазифаи директори агентии обуҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 июли соли 2021 дар бораи аз вазифаи муовини якуми директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Файзализода Назаралӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Файзализода Назаралӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини якуми директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Сафарзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад Сафарзода Суҳроб муовини якуми директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 июли соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Аҳмадзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад Аҳмадзода Музаффар Раҷаб муовини директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 июли соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Талбакзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад Талбакзода Сулаймон Талбак муовини директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 июли соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Туркия таъин намудани Гулов. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад Гулов Ашрафҷон Шералиевич сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Туркия таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 июли соли 2021. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Саъдуллозода Суҳроб Файзалӣ директори дирексия оид ба сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 июли соли 2021.
қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 5 июли соли 2021 дар бораи муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Амирзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Амирзода Абдухолиқ Амир муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 5 июли соли 2021 дар бораи муовини вазири фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Сафарзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Сафарзода Давлат Шариф муовини вазири фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 5 июли соли 2021 дар бораи директори агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Қурбонзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Қурбонзода Абдулло Ҳабибулло директори агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. нимаи дуюми имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Жомарт Токаев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. зимни суҳбат сарони ду давлат ҷанбаҳои мубрами ҳамкориҳои Тоҷикистону Қазоқистон ва минтақавиро баррасӣ намуданд. дар манзари бад шудани вазъ дар ҷумҳурии исломии Афғонистон сарони давлатҳо ҳолати кунунии ҳарбию сиёсиро дар ин кишвари ҳамсоя муфассал муҳокима карданд. ҷонибҳо аз шиддат шудани вазъ дар минтақаҳои наздисарҳадии вилоятҳои шимолӣ ва шимолию шарқии Афғонистон изҳори нигаронӣ намуданд. дар робита ба ин бо мақсади пешгирии таҳдидҳои мавҷуда ба амнияти минтақавӣ аҳамияти қадамҳои муштараки минбаъда дар роҳи таҳкими ҳамкории мақомоти салоҳиятдор ва вазорату идораҳои марбутаи ду кишвар зикр гардид. идомаи барномаи ахбор иқдом ва талошҳои соҳибкорону шахсони ватандӯсти ноҳияи Данғара заминаи боэътимод гузоштааст дар самти ободу зебо гаштани инфрасохтори ноҳия. имрӯз дар доираи тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 12 километр роҳи байни деҳоти Лоҳур ва деҳоти Сангтуда пас аз таъмиру навсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. гузориши хабарнигорони мо. дар шароити кӯҳсори Тоҷикистон ташаккули инфрасохтори нақлиётӣ яке аз шартҳои асосии пешрафти иқтисодии миллӣ ба шумор рафта, кушодани роҳҳо ва фароҳам овардани шароити мусоид дар ин самт пеш аз ҳама дар натиҷаи таваҷҷӯҳи доимии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба миён омад, ки барои тараққиёти бахшҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат асос гузошт. роҳи байни деҳоти Лоҳур ва деҳоти Сангтудаи ноҳияи Данғара ки аз роҳи асосӣ то деҳаи навободи деҳоти Сангтударо дар бар мегирад, бо саҳми соҳибкорон ва шахсони ватандӯсти ноҳия бе ҷалби маблағҳои буҷетӣ асфалтпӯш карда шуд. роҳи автомобилгар 12 километрро ташкил намуда, паҳнои роҳ аз 6 то 8 метр мебошад. бо назардошти он ки роҳ дар минтақаи кӯҳсор аст ва бо фаро расидани мавсими боришот ҳамасола ҷорӣ шудани селоб ба қайд гирифта мешавад, 24 қубури обгузарро насб намуданд ки ин тадбир метавонад аз хароб гаштани роҳ ва ба миён омадани мушкилот дар самти рафту омад ва интиқоли молу маҳсулот пешгирӣ намояд. аз деҳаи сафедсанги ҷамоати Лаҳур то деҳаи навоботи ҷамоати Сангтуда 12 километр роҳро аз навсозӣ карда асфалтпӯш кардем. роҳ бо сифати баланд сохта шуда 24 қубурҳои обгузар дорад. мо роҳро 5 метр паст кардем, паҳнои асфалт аз 6 то 8 метр мебошад. мавриди зикр аст ки соҳибкорону шахсони ватандӯсти ноҳияи Данғара ҳангоми оғоз бахшидани корҳои сохтмонӣ дар роҳи автомобилгарди байни деҳаи Сафедсанги деҳоти Лоҳур ва деҳаи Навободи деҳоти Сангтуда муосиртарин техникаву механизми роҳсозиро дастрас намуда, тадбирҳои ободониро тибқи тавсияи мутахассисони варзидаи соҳавӣ ба роҳ монданд. ҳангоми сохтмон ва навсозии роҳи автомобилгард наздики 50 нафар мутахассиси ватанӣ бо 30 техникаву механизми роҳсозӣ ҷалб шуда буд.
истифодаи техникаи муосири роҳсозӣ, дарки масъулият ва ташаббусҳои пайвастаи сокинон ҷиҳати дастаҷамъона иштирок намудан дар ин тадбири нек имкон фароҳам овард ки дар як муддати кӯтоҳ иншоот бо сифати баланд ва ҷавобгӯи талабот ба анҷом расонида шавад. аввал духтурхона набуд, рай асфалт нағз набуд, ҳама раҳо ҷазид, кандагӣ, хеле беҳбудӣ шудагиай. Солҳои пештар дар як сантуда то рафтан дар 1.5 соат ҳозӣ на аз ҳисоби ана соҳибкоро раи нав шудагиай, мо ба ним соата дар сантуда мерасем. Ба соҳибкорои ноҳияи Данғара бисёр паём мекунем. қаблан байни деҳоти Лоҳур ва Сангтуда роҳ вуҷуд дошт, аммо бо сабаби он ки иншоот соли 1960 бунёд карда шуда буд, пурра вайрон гашта, сокинон бо мушкилиҳои зиёд вориди маркази ноҳия мегаштанд. дастгирию ғамхориҳои ҳамешагии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба соҳибкорон ва рушд бахшидани бахши хусусӣ ҳавасмандии соҳибкорону шахсони ватандӯстро ба миён оварда, онҳо барои беҳтаршавии инфраструктураи деҳот бунёди иншооти таъиноти гуногунро ба роҳ мондаанд. ба талаботи замон мутобиқ намудани роҳи ҳудуди ин ду деҳоти ноҳия қадами устувор дар самти беҳтаршавии инфраструктур дониста шуда, ба бунёди дигар иншоот ва баланд гардидани сатҳи зиндагии сокинон низ замина хоҳад гузошт. خیلی دوره دیدم خیلی دوره تینجی دوره سیری و پوری رحمت صاحب کارانی وطنی ده همین راهی که کردیم 1 ساعت یاد نرسیدیم حاضر اگر حرکت کنیم در 20 منیت میرسه همه خیلی راه رو شروع کردیم یک عمر شوفر کار کردم راه نبود راه همه پشت بلندی همه خیلی راه مشکل حاضر بودم بلکه در دری ماشین اومده چای بخوری میشه این خیلی آبادانی رفته در یگون وقت خیلی آبادانی نرفته بود. соҳибкорон ва шахсони бонангу номуси ноҳияи Данғара бо мақсади идома бахшидан ба раванди муҳайё кардани шароити муосири коммуникатсионӣ дар деҳоти дурдасти мамлакат бе ҷалби маблағҳои буҷетӣ ва татбиқи лоиҳа иншоотро аз ҳисоби пасандозҳои худ бо сифати баланд ва ҷавобгӯи талабот бунёд карданд. шукронаи тинҷию амонӣ, шукронаи сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки имрӯз мардуми Тоҷикистон бо чунин ободию ободкориҳо даст зада истодааст. мо низ як гурӯҳ соҳибкорон бо дастуру супориши пешвои муаззами миллат якҷоя шуда дастаҷамъона ин 12 километр роҳро аз нав сангфаршу асфалтпӯш кардем. ин ҳамаш натиҷаҳои ободию ободкории пешвои муаззами миллат мебошад. мо пайравони пешвои муаззами миллат барои ободию ободкорӣ саҳми худро дар ин ободии деҳоти ҷамоати Сангтуда гузоштем. дар ин ҷо аз деҳаи Навобод, аз деҳаи Қазонгузар, аз деҳаи Сангтуда, аз деҳаи Гулистон соҳибкорон хело ғайрату меҳнати зиёд карда дар ободии ҷамоати деҳоти Сангтуда саҳми худро гузоштанд. аз солҳои нахустини соҳибистиқлолӣ барои раҳоӣ бахшидани Тоҷикистон аз бунбасти коммуникатсионӣ ва табдил додани он ба минтақаи транзитӣ бо дар назардошти тамоми инфраструктураи нақлиётии мутобиқ ба меъёрҳои роҳсозии ҷаҳонӣ яке аз ҳадафҳои стратегии сиёсати иқтисодии давлат қабул карда шуд. дар баробари ҷалби сармояи ватанию хориҷӣ саҳми соҳибкорону шахсони ватандӯст дар татбиқи ин ҳадаф бузург аст. пеш аз ҳама миннатдори хешро ба роҳбарияти олии кишвар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем. солҳои тӯлонӣ буд ки ин роҳ умуман таъмирро надида буд. имрӯз як роҳи замонавӣ ва ҷамоати деҳоти Лоҳурро бо ҷамоати деҳоти Сангтуда пайваст мекунад. пеш бениҳоят мушкил буд масъалаи роҳ рафтан то маркази ноҳия дар ин тараф то маркази вилоята. ҳозир бошад беҳад раҳомон ободу зебо ва талаботи замона ҷавоб буд. аввало шукронаи тинҷию амонии давлата мекунем. шукронаи пешвои муаззами миллат, шукронаи соҳибкоро ки ин қадар ободӣ дар як муддати кӯтоҳ ба ин қадар дастоварҳо мо ноил шудем. рушди соҳаю ба миён омадани муваффақиятҳои нав ба нав дар заминаи таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати фароҳам овардани шароити арзандаи зиндагӣ ба мардум ба миён омадаанд. дар идомаи ташаббусҳои созанда имрӯз мардуми саодатманди деҳоти Лоҳур ва деҳоти Сангтудаи ноҳияи Данғара аз хизматрасонии ҷавобгӯ ба талаботи муосири соҳаи роҳдорӣ бархурдор гаштанд. беҳтарин роҳ мо ҳама одамое ки ҳамин сохтамонро ба анҷом расонданд миннатдор. солҳои тӯлонии роҳ таъмирталаб буд, ба талабот ҷавоб намегуфт. дар деҳоти Навобод аз ҷониби соҳибкорон об барои чорво ва парвариши зироат оварда шуда,
имрӯз дар вазъияти тантанавӣ ба истифода супорида шуд. иттилоъ дода шуд ки барои таъмини сокинон бо оби нӯшокӣ корҳо ҷараён дошта дар ояндаи наздик ин тадбири нек низ ба анҷом расонида мешавад. ҳамчунин дар ин рӯз соҳибкорон, шахсони ватандӯст ва кормандоне ки дар сохтмон ва навсозӣ 12 километр роҳи байни деҳоти Лоҳур ва деҳоти Сангтудаи ноҳияи Данғара ва дар маҷмӯъ дар корҳои ободонию бунёдкорӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми назаррас доранд, бо ифтихорнома, сипоснома, сару либос ва мукофотҳои пулӣ сарфароз гардонида шуданд. таъкид гардид ки соҳибкорону шахсони бонангу номуси ноҳияи Данғара бо пуштибонии аз сиёсати дурбинонаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо пойдории сулҳу суботи сартосарӣ дар оянда низ тадбирҳои ободонию бунёдкориро бо иродаи қавӣ ҷиҳати пешрафти Тоҷикистони соҳиби истиқлол ифтихормандона идома медиҳанд. мавриди зикр аст ки дар ноҳияи Данғара аз моҳи майи соли 2018 шурӯъ гардида то ба имрӯз тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ авҷи тоза касб карда, соҳибкорон ва шахсони бонангу номуси ноҳия бо пуштибонӣ аз иқдомҳои шоистаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо азму иродаи қавӣ талош доранд ки ҷашнҳои миллиро бо дастовардҳои арзанда дар сатҳи баланд таҷлил намоянд. дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар деҳоти Сангтуда сокинон бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ ба рушд бахшидани тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ мароғ зоҳир кардаанд. дар деҳаи Навободи деҳоти Сангтуда бо саҳми соҳибкорону шахсони саховатпеша бунёди роҳ, иншооти соҳаи тандурустӣ, маориф, варзишӣ ва хизматрасонӣ бо суръат ҷараён дорад. сокинони деҳаҳои Навобод, Зарнисор, Нурофар, Сангтуда, Гулистон ва Булакдашт солиёни зиёд аз набудани роҳи ҷавобгӯи талабот, бунгоҳу маркази саломатӣ, муассисаи таълимӣ ва дигар инфрасохтори зарурӣ танқисӣ мекашиданд. дар доираи ҷашнҳои миллӣ бо азму талошҳои соҳибкорон ва шахсони бонангу номуси ноҳия мушкилоти сокинон бартараф карда шуда, имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ бо суръат идома дода мешавад. мо аз дастгирию ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон бисёр миннатдорем ки мо соҳибкоронро сахт дастгирӣ мекунад. аз ин дастгириҳои ҷаноби олӣ мо ифтихор карда барои ободонии ватан, ободонии диёр саҳми арзандаи худро гузошта истодаем. дар ҷамоати Сантуда деҳаи Навобод қариб 4 километр роҳҳои байни деҳаро пурра асфалтпӯш кардам. роҳҳои обгузари ду тарафи асфалтро латокпӯш кардам. ғайр аз ин қариб 100 дона симчӯбҳои оҳанин оварда пурра деҳаро чароғон кардам. ғайр аз ин як мактаби дуошонаи барои қариб 200 хонанда ки аз 8 симхона иборат аст кор рафта истодааст. кӯшиш мекунем ки дар оянда барои ободии ватану диёрамон саҳми арзандаи худро гузорем. дар деҳаи Навобод чанд сол қабл муассисаи таълимӣ барои дар ду баъз фаро гирифтани 1300 нафар хонанда ва ҷиҳати ба таълиму тарбия фаро гирифтани 120 нафар боғчаи кӯдакона бунёд карда шуд ки имрӯзҳо дар боғча 60 нафар ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. ҳар як фарди ҷомеаи имрӯза пай дар амал татбиқ намудани дастури супоришҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саъи кӯшиш намуда истоданд. яке аз иқдомҳои ҷаноби олӣ ки пай бунёдкорию созандагӣ аст, ҳар як фарди ҷомеаро водор месозад ки баҳри обод намудани як гӯшаи ватани худ саъи кӯшиш намоянд. дар ҷамоати деҳоти мо имрӯз ҳар як фард пай дар амал татбиқ намудани он саъи кӯшиш намуда истоданд. муассисаи таълимии деҳа ки соли 1934 бунёд шуда буду, зарурати таъмири пурра намудан ба миён омада буд, аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ таъмир карда шуда, барои дар соли нави таҳсилӣ 2021-2022 барои фаро гирифтани хонандаҳои синфҳои ибтидоӣ омода карда шуд. шукрона аз тинҷиву амонии давлати азизамон, кишварамон Тоҷикистон ки ҳар сола давлати мо худумҳои худро ба пеш гузошта истодааст. аз он ҷумла ки дар пеш 30-солагӣ истиқлолият истодааст. оилаи мо давлатифо иқдом гирифтем ки муассисае ки дар он мо таълиму тарбия гирифта будем, вайро пурра аз нав сохта то ҷашни 30-солагӣ ба истифода диҳем. қисми дохилии муассиса пурра таъмир шуда баромадааст. танҳо гирду атрофи муассиса ободониш мондааст. кӯшиш мекунем ки то ҷашн ба пуррагӣ ба истифода барем.
با تینجی و امانیش یک عمر افتخار میکنیم و همیشه کوشش میکنیم که در زیر هدایت های پیشوای معظم ملت در آبادانی وطنمان سهمگذاری نماییم. در دهوتی سنگتوده در دویره جشن‌های ملی ساختمان و نوسازی نزدیک 30 انشاءات به نقشه گرفته شده بود که تا امروز 17 تای آن ساخته مورد بهره‌برداری قرار داده شده. در 10 انشاءات دیگر از جمله در بیمارخانه منطقوی، بنگاه و مرکز سلامتی، مؤسسه تعلیمی، مرکز خدمترسانی و راه بین دهوی کارهای ساختمان و نوسازی با سرعت ادامه دارد. ثمره تلاش‌های شبانه‌روزی صاحبکاران و شخصانی با ننگ و ناموس ناحیه دنغره است که در یک مدت کوتاه به جلب مبلغ‌های بودجتی انشاءات تعیینات گوناگون بنیاد کرده شده. با این وسیله بر رشد همه ساحه‌ها زمینه گذاشته شد و امروز ساکنان ناحیه به دستاوردهای بی‌نظیر نائل گشته از زندگی با سعادت برخوردارند. در برابر دیگر دهات ناحیه دنغره، در دهات سنگتوده نیز روز تا روز کارهای آبادانی و بنیادکاری اوج تازه کسب نموده. با نظرداشت مهمیت و ضرورت هدایت‌های پیشوای معظم ملت، هر یک نفر تلاش دارد که در پیشرفت و آبادی گوشه از میهن سهم خود را گذاشته این رسالت نیک شهروندی را به نسل‌های آینده همچون رمزی عبرت و هدایت به میراث گذارد. بیننده‌های عزیز و ارجمند، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. تنصیحات خانه آباد باشید.